навиди бомдодии аз радио зуди тақдими шумо бинандагони азиз, умедворам рӯзатон бубарор бошад. имрӯз 21 май ва соат бо вақти прага расо 7 субҳ аст ва ман дар чанд дақиқаи дигар барои шумо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам. ҳукумати Тоҷикистон эълон кард шаҳрвандонеро ки ба сабаби густариши коронавирус дар хориҷа дармондаанд марҳила ба ватан меорад. Аммо мақомот мегӯянд ҷараёни бозгардондани шаҳрвандон ба фароҳам овардани шароити зарурӣ, аз ҷумла омода будани ҷойҳои кофӣ барои карантин вобаста хоҳад буд. Тоҷикистон дар охири моҳи март ва сипас шаби 19 май аз Русия даҳо шаҳрвандонашро баргардонд, аммо ҳамчунон теъдоди зиёде дар он кишвар дар интизори сафар ба ватан ҳастанд. шумораи умумии онҳо маълум нест, вале бино ба шикоятҳое ки ба радиозудӣ мерасанд, шаҳрвандони зиёде ба сабаби баста будани марзҳо ва қатъи парвозҳои байналмилалӣ наметавонанд ба ватан баргарданд. Масалан, адиба Раҳимова, соҳибкорзани тоҷик, 2 моҳ аст ки дар меҳмонхонаи Буюк Париси Истанбул ҳамроҳ бо 19 нафари дигар мунтазири бозгашт ба Тоҷикистон мебошанд. ӯ гуфт барои ташкили парвози ғайринақшавӣ борҳо ба сафорати Тоҷикистон муроҷиат намуд, аммо то ҳол натиҷае нест. Саид Абдуллоев, масъули ширкати сайёҳии Ал-Ибтикор Туризм дар Дубай, мегӯяд фақат аз ҳисоби ҷаҳонгардони тоҷик 180 нафар дар он ҷо монданд. Вай рӯзи 20 май гуфт, як ширкати ҳавопаймоӣ нақша дошт онҳоро рӯзи 1 май ба Тоҷикистон барад ва билетҳоро фурӯхт, вале ҳанӯз парвоз анҷом нашудааст, чун иҷозаи Тоҷикистон дар кор аст. Баҳодури Сафарзода, сафири Тоҷикистон дар Имороти Муттаҳидаи Араб, ба радиозудӣ гуфт барои баргардонидани шаҳрвандон машваратҳо идома дорад ва бо имкони аввалин даст ба кор хоҳанд шуд. Вай гуфт ҳанӯз дақиқ нест ки дар кадом рӯз ҳавопаймо таъин карда мешавад. наздик ба 100 шаҳрванди Тоҷикистон ки аксаран барои табобат ба Ҳиндустон рафта буданд, бо сабаби қатъ гардидани парвозҳои байналмилалӣ аз миёнаҳои моҳи март ба ин тараф дармонданд. саломатии аксари онҳо бад шуда бо бемориҳои фишору хун ва қанду саратон гирифтор буданд. дар миёни онҳо кӯдакон низ ҳастанд. 30 шаҳрванди Тоҷикистон дар Олмон дармонданд. бархе барои табобат ба ин кишвар омада буданд ва акнун барои иқомат дар меҳмонхона пул надоранд. дар Қазоқистон зиёда аз 200 нафар ба иллати бекорӣ ва бепулӣ мехоҳанд ба ватан баргарданд. ба ҳамин тартиб шумораи бештари дармондагони муҳоҷирони тоҷик дар Русия ҳастанд ки бинобар карантин дар ин кишвар бекоранду бепул ва мехоҳанд ҳарчи зудтар онҳоро ба Тоҷикистон интиқол бидиҳанд. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд аз ҳоли шаҳрвандонаш дар ҳар гӯшаи ҷаҳон хабар доранд ва роҳҳои ба кишвар овардани онҳоро меандешанд, аммо рӯзи дақиқи овардани ин шаҳрвандони Тоҷикистон маълум нест ва ҳамин гуна то ба ҳанӯз марзҳо байни кишварҳо баста боқӣ мемонад. дар ҳамин ҳол хабаргузории Интерфакс гузориш медиҳад ки ҳукумати Русия тасмим гирифтааст аз 21 то 26 май шаҳрвандонашро аз 14 кишвари олам, ҳамин ҷумла аз Тоҷикистон берун орад. 25 май як парвоз аз Душанбе ба Москав таризӣ шудааст. гуфта мешавад ки 26 май як парвоз аз Душанбе ба Красноярск ва худи ҳамон рӯз як парвози дигар аз Душанбе ба Екатеринбург мадди назар будааст. то кунун маълум нест ки дар ин парвозҳо ҳавопаймоҳои ширкати Русия аз Русия ба Тоҷикистон бо худ мусофиронро хоҳанд бурд ё не. ёдовар мешавам ки субҳи дирӯз дар як парвози махсус ширкати Тоҷик Эйр аз Москав ба Душанбе тобути муҳоҷирони фавтида ва беш аз 230 муҳоҷирони ихроҷгаштаро ки дар боздоштгоҳҳои муваққатии Русия нигаҳдорӣ мешуданд ба ватан овард. шӯрои уламо қарор кард ки иди Рамазон ё фитр дар Тоҷикистон 24 май фаро мерасад, аммо ба фарқ аз солҳои гузашта намози ид ва идгардак баргузор намегардад. мақомот аз сокинон хостанд идро дар хона бо аъзои оила ҷашн бигиранд. ин тасмим ба густариши коронавируси нав дар Тоҷикистон рабт дорад. пештар бархе аз сокинон пешниҳод карда буданд ки намози имсолаи идро онлайн ва ба воситаи телевизионҳо хонанд, вале масъулони шӯрои уламо рӯзи 18 май гуфтанд ин ба талаботи мазҳаби имом аъзам рост намеояд. бар асоси як қарори шӯрои уламо ки дар оғози моҳи Рамазон қабул шуд, инчунин намозҳои ҷамоат, таровеҳ, ифтор ва идгардак ҳам манъ аст. ҳарчанд бархе сокинон мегӯянд танзими маросими идгардак номумкин аст. иди фитр ба як моҳи рӯзадории мардуми мусулмон поён мебахшад. дар он рӯз сокинон баъди намози ид ба зиёрати оромгоҳҳо ва ё аёдати беморон ва хешу таборон мераванд, чизе ки имсол зоҳиран ба сабаби густариши коронавирус иҷрояш маҳдуд ва ё ғайримумкин аст.
вазорати тандурустии тоҷикистон расман эълон кард ки 470 нафар аз бемории COVID-19 шифо ёфтанд, вале тавзеҳ надод ки ин афрод кай муолиҷа гирифтанд. То ин дам вазорат дар бораи сиёҳат шудани беморони COVID-19 гузориш намедод. айни замон дар нақшаи интерактив ё зиндаи омори беморон ва ҷонбохтагон аз коронавируси нав ки бар асоси омори созмони ҷаҳонии тандурустӣ ва донишгоҳи ҷон ҳопкинс омода шудааст, шумори шифоёфтагон дар тоҷикистон 641 нафар ишора шудааст. маълум нест кадоме аз ин омор дуруст аст. мақомот низ пурра шарҳ намедиҳанд. дар рӯзҳои гузашта чандин нафар аз сиёҳат шудани худ аз бемории ҳамагир дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар дода буданд, вале дар омори расмӣ дар ин бора чизе гуфта намешуд. бо таваҷҷӯҳ ба ин якбора пайдо шудани рақами бузурги шифоёфтагон омори расмиро зери шубҳа мегузорад. земнан мақомоти тоҷик хабар доданд ки дар шабонарӯзи гузашта дар кишвар боз 204 ҳолати нави гирифторӣ ба бемории COVID-19 сабт карданд. ба ин тартиб шумори умумии сироятёфтагон ба коронавируси нав дар тоҷикистон акнун ба 2140 нафар расид. мақомот мегӯянд дар ду рӯзи охир ягон нафар аз бемории COVID-19 вафот накардааст ва шумори умумии фавтидагон 41 нафар мебошад. ҳарчанд бархеҳо ба оморҳои расмӣ шубҳа доранд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам чандин нафар аз вафоти наздиконашон аз ин беморӣ менависанд. мақомоти вазорати тандурустӣ гуфтанд феълан 3532 нафар дар шифохонаҳои кишвар зери назорати пизишкон ҳастанд ва дар як рӯзи гузашта 595 нафар пас аз шифо ёфтан ба хонаҳояшон ҷавоб доданд. ин ниҳод аз оғози эътирофи мавҷудияти коронавирус дар кишвар чунин оморро пахш мекунад, аммо то ҳол вазорат посух надодааст ки ин афрод бо нишонаҳои кадом беморӣ бистарӣ буданд ва сиҳат ёфтанд. баъд аз мавҷи танқидҳо аз шеваи тақсими кӯмакҳои байналмилалӣ, раиси ҷумҳурии тоҷикистон аз Иттиҳоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 ва Оҷонсии зидди фасод хост ки ҷараёни тақсиму истифодаи кӯмакҳоро ҷиддӣ назорат кунанд. вай айни замон ба мақомоти вазорати тандурустӣ ва масъулони шифохонаҳо гуфт пулҳои буҷа, ёриҳои байналмилалӣ ва соҳибкорону хайрхоҳонро сарфакорона харҷ намоянд. мулоқоти Эмомалии Раҳмон бо мақомот ва гурӯҳе аз пизишкон рӯзи 20 май дар душанбе баргузор шуд. то ин дам чандин кишвару созмонҳои байналмилалӣ эълон карданд ки барои муқобила бо бемории ҳамагир ба тоҷикистон кӯмак фиристоданд, вале ҳамоно аз шифохонаҳо аз камбуди васоили ҳифозатӣ шахсӣ ва маълулҳои бедоштӣ гузориш мерасад. мақомоти тоҷикистон ошкор нагуфтанд ки то ин дам чӣ қадар ёрӣ гирифтанд ва ба шифохонаҳо чӣ қадар кӯмак карданд. ҳар рӯз телевизиону хабаргузориҳои давлатӣ гузориш медиҳанд ки ширкату муассисаҳои гуногун бо пайравӣ ба иқдомҳои башардӯстонаи пешвои миллат ба ин ё он шифохона васоили муҳофизатӣ харидаву тақсим карданд. дар ин миён дору ва васоиле ки ширкати Авеста Груп тақсим кард баҳси доғеро барангехт, чун дар байни онҳо кӯмаки башардӯстонаи ҷумҳурии мардумии чин дида шуд. билофосила баъд аз ин корбарони шабакаҳои иҷтимоии ширкати Авеста Групро ки ба гуфтаи мухолифини давлат қисми аз саҳмияҳояш ба Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Миллӣ ва писари Эмомалии Раҳмон тааллуқ дорад, ба он муттаҳам карданд ки кӯмаки хайрияи дигаронро гирифта аз номи худ тақсим мекунанд. Эмомалии Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар суҳбат бо гурӯҳе аз пизишкон дар душанбе гуфт то имрӯз ба суратҳисоби вижаи мубориза бо COVID-19 11 миллион сомонӣ ворид шудааст. инчунин ҷиҳати расонидани кӯмаку дастгирӣ ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ 29 миллион сомонӣ ҷудо гардид, афзуд ӯ. президентҳои кишварҳои шомили Иттиҳоди иқтисодии Авросиё, Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон ва Русия стратегияи рушдро ки барои 5 соли оянда пешбинӣ шуда буд қабул накарданд. дар ҷараёни ҷаласаи онлайнии созмони мазкур рӯзи 19 май президенти Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев гуфт ки бархе аз нуқтаҳои тарҳ дар бораи самтҳои стратегияи рушди ҳамгироии иқтисодии Авросиё то соли 2025 ба коркард ниёз доранд. ӯ гуфтааст дар ниҳоят стратегия боиси маҳдудсозии мустақилии ҳукуматҳо ва парлумонҳо мешавад. вай ҳамзамон пешниҳод кард ки ҳуҷҷати мазкур дар як ҷаласаи ҳузурӣ баррасӣ шавад. президенти Русия Владимир Путин дар ин ҷаласа ба тақвияти нақши Иттиҳоди иқтисодии Авросиё даъват кардааст, аммо президенти Қазоқистон гуфт ки шомил кардани масоили тандурустӣ, маориф ва илм ба салоҳияти созмон мумкин аст самти иқтисодии онро комилан тағйир бидиҳад ва хилофи моҳияти созишнома дар бораи таъсиси Иттиҳоди иқтисодии Авросиё аз соли 2015 хоҳад буд. дар ҳамин тартиб стратегия дар ниҳоят қабул нашуд.
پس از پیشنهادها در شبکه‌های اجتماعی تاجیکستان به یک گروه ساکنان ازبکستان که از رخنه شدن آبانباری سردابه ضرر دیدند کمک بشردوستانه فرستاد. مقامات گفتند کمک‌ها از مسائل ساختمانی از جمله سمنت و بمب‌پوش، رنگ و میخ عبارت است. سربند آبانباری سردابه واقع در ولایت سیردریای ازبکستان روز 1 می امسال کنده شد. به اطلاع مقامات ازبکستان در مجموع بیش از 11,000 نفر به جای امن کوچانیده شدند. دفتر مطبوعات رئیس ولایت سوخت خبر داد که یاری‌های تاجیکستان برای ضرر دیدگان روز 20 می به مقامات ازبکستان سپرده شد. انور یعقوبی معاون رئیس ولایت سوخت این اقدام را دوستانه و نشان شریکی استراتژی ارزیابی نموده است. قبلا کاربران در شبکه‌های اجتماعی پیشنهاد کرده بودند که تاجیکستان در عوض کمک‌های ازبکستان برای مقابله با کووید 19 به مردم ضرر دیده این کشور همسایه مسائل ساختمانی فرستد. آنها نوشتند تاجیکستان چندین کارخانه استحصال سمنت دارد و برای انجام این کار امکان دارد. کمک تاجیکستان با ازبکستان در حالی است که پس از آغاز پاندمی کرونا ویروس در جهان تاشکند 2 دفعه به تاجیکستان یاری بشردوستانه فرستاد. کمک ازبکستان از مواد غذایی، وسیله‌های محافظتی و بیمارستان‌های سیار عبارت بود. و در اینجا بینندگان عزیز من توجه شما را به یک اعلان جلب میکنم. اگر شما نوار دارید، عکس دارید و یا خبری دارید که میخواهید به رادیو زوده برسونید، پس با ما طریق وایبر، واتساپ و تلگرام با این رقم تماس بگیرید. +420 724 056 608 و در صورت دریافت مواد ما با شما تماس خواهیم گرفت. این رقم تنها برای فرستادن عکس و نوار است. یادآور میشوم. در یک صدمه مدهش در دوشنبه 2 راننده تاکسی به هلاکت رسیدند. بنا به اطلاع وزارت کارهای داخلی تاجیکستان شام 19 می راننده ماشین تمغه نیسان عبدالقاسم اسمتов سال تولدش 1984 که راننده شرکت رشت تاکسی بوده است هنگام حرکت در خیابان مرکزی دوشنبه از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده به ماشین تمغه خونده تحت اداره راننده عبدالوهاب کریمov سال تولدش 1985 که چون راننده شرکت آلوچه تاکسی کار میکرد برخورده است. در نتیجه برداشتن جراحت‌های وزنین هر دو راننده، یکی در جای حادثه و دومی در بیمارخانه هلاک شدند. از روی این حادثه تحقیقات ادامه دارد. و در پایان صحبت بینندگان عزیز از کار به اسعار خارجی برای شما معلومات میدیم که از طرف بانک ملی امروز چنین تعیین شده است: $1 10 سومانی و 26 درم است، 1 یورو کمی بیش از 11 سومانی ارزش دارد و امروز قرب 1000 روبل روسیه رسای 142 سومانی تعیین گردید است که نسبت دیروز 80 درم بیشتر می باشد. این چند خبر تازه بود که خواستم در این صبح به وقت برای شما بگم. خبر از این بیشتر هم دارم که بعد از 3 ساعت دیگر بازم در پخش مستقیم و در تقدیم سرخطای روز برای شما خواهم گفت. تا آن دم شما رو در پناه خدا میسپاریم. خود رو احتیاط کنید و تشکر که با ما هستید.